салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Таҷ ТВ ба барномаи имрӯзаи мо. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамонони филми талх ва ширин Севда Эргенҷӣ ба шумо маълумот диҳем. дӯстони азиз, барои пешрафти кори мо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависед ва дар видео лайк монед ва инчунин ба канали Таҷ ТВ обуна шавед. барои дастгирии ҳаматон ташаккури зиёд ва шумо тамошои бофаровар хоҳонам. Севда Эргенҷӣ 3 октябри соли 1993 дар шаҳри Истанбули Туркия таваллуд шудааст. падари ӯ аз Мардин ва решаи модараш бошад аз Макдуния аст. модар хонашин, падар соҳибкор аст. Севда бародарони ҷавон ва хоҳар дорад. вақте ки ӯ 3 сола буд, волидайни ӯ аз ҳамдигар ҷудо шуданд ва падараш Севдоро ба воя расонд. аммо вай бо модараш низ муносибати хуб дорад. кӯдакии ӯ дар кӯча гузашт. ӯ ба хона бар намегашт. дар театри мактабӣ бозӣ карда, Севда мефаҳмад ки ба ҳунармандӣ шавқ дорад. ва баъд вай қарор медиҳад ки ҳунарпеша шавад ва то ҳол дар ин ҷода тамоми корашро анҷом медиҳад. дар 15-солагӣ Севда дар театри Семавер компания вохӯрд, ки дар ӯ таассуроти калоне гузошт. бо онҳо сар карда дар намоишҳои кӯдакон иштирок менамуд. аз як тараф ман дар мактаб таҳсил мекардам ва аз тарафи дигар бо гурӯҳамо ба тур мерафтам, гуфт Севда. пас аз он дар театри Кентер Театросу кор кард. донишҷӯи Юлдиз Кентер буд. соли 2002 Озан Гувен ба иҷрои онҳо омада буд. бо сарпарвастии худ Севда ба силсилаи аввалаш Сурхи торик қабул карда шуд. дар он ӯ бо Озан Гувен Озген Намал нақш бастааст. хуб пас пешниҳодҳо дар амал кардани филмҳо ва намоишҳои телевизионӣ буданд. сипас дар ҳамон сол ӯ дар силсила филми таърихии Фаровон нақшбозӣ кардааст. нақши Ламиаро иҷро кард ва Меҳмед Аснатук ва Фахрия Евген дар он нақш боздиданд. аммо дар асл ҳунарпешаро дар силсилаи Қарагул мушоҳида карданд, ки соли 2013-2014 нақши Айшаро бозидааст. соли 2015 ӯ дар филми «Ба дур нигоҳ накун» нақш пайдо кард, ки дар он коргардон актрисаи машҳури турк Туркан Шораӣ буд. сипас нақшҳо дар силсилаи телевизионии «Талх ва ширин» бо иштироки Берге Акалай ва Канболат Гиркем Арслан. дасте деҳ муҳаббат, ки дар он Севда нақши асосии занро бозидааст ва Али Ил шарики ӯ буд. дар омади гап, дар маҷмӯи ин силсила шарикон ба ҳамдигар ошиқ шуданд. романҳои онҳо 6 моҳ тӯл кашиданд. сипас онҳо ҷудо шуданд. моҳи марти соли 2018 Севда ба силсила филми «Меваю маншуда» ба кор шурӯъ кард, ки дар он шариконаш Онур Туна, Эд Эҷе, Ҷевал Шам, Талат Булут мебошанд. якчанд далелҳо дар бораи Севда Эргенҷӣ. баландии қадди ва 159 сантиметр аст. Севда Эргенҷӣ чунин мешуморад, ки дар муҳаббат кас бояд шӯҳратпараст набошад. вай дӯст медорад, аммо фикр намекунад, ки шумо барои чизе ки мехоҳед метавонед коре кунед. агар он кор накунад, пас ба шумо лозим аст, ки роҳи ҳалли дигарро ҷустуҷӯ кунед.
ва яке аз онҳое мебошад ки худро ба тамоми камбудиҳо дӯст медорад ва боварӣ дорад ки ҳеҷ кас наметавонад комил бошад. ба гуфтаи Севда, камбудиҳои вай ноамнӣ, ҷасорат ва изтироб аст. Севда даъво намекунад ки вай тамоман рашк намекунад, аммо ба манзараҳои ҳасад ва истирекӣ мувофиқат намекунад. ӯ афзал аст ки озод бошад ва шарики худро озод кунад. ва ба таври комил метавонад вақти зиёди худро дар ошхона гузаронад. вай ҳатто ният дорад дар оянда ба курсҳои пухтупаз биравад. волидон дар ҳеҷ чиз ӯро маҳдуд накарданд, интихоби озодро таъмин карданд. падари Севда сахт танқидгари ӯст, ба ҳама лоиҳаҳо менигарад ва иштибоҳотро муайян мекунад. дар аввал духтар ба падараш хашмгин шуд, аммо пас фаҳмид ки бо ин роҳ хатогиҳои худро ислоҳ мекунад ва худро такмил медиҳад. хуш дӯстон, бо ҳамин видеои имрӯзаи мо ба поён мерасад. дар канал обуна шуданро фаромӯш накунед. то видеоҳои оянда, хайр.